имрӯзҳо дар маҳбасхонаҳои тоҷикистон беш аз 10,000 нафар адои ҷазо мекунанд. 237 нафари онҳо зан ҳастанд. Дар тоҷикистон чун анъана дар арафаи ҷашнҳои бузурги давлатӣ аф эълон карда мешавад. Тӯли 10 соли охир танҳо тавассути аф кардан наздик 40,000 нафар ба озодӣ баромаданд. На ҳама ба ҳаёти осуда бармегарданд. Як қисми онҳо дубора паси панҷара қарор гирифтанд. Мушкилӣ бо ҳуҷҷат, кор, оила, манзили зист одамонро ба ҷинояти такрорӣ водор месозад. ин наворҳо дар вақти гузаронидани раванди тафтишотӣ сабт гардиданд. Занони тоҷик имрӯзҳо бештар ба ҷиноят даст мезананд, аз ҷумла ба ҷинояти вазнин. Бештарин ҷинси латиф аз рӯи моддаҳои қаллобӣ, дуздӣ, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, расонидани зарари ҷисмонӣ, кӯдакфурӯшӣ, авбошӣ паси панҷара қарор мегиранд. солҳои охир дар рӯйхати ҷиноятҳое ки аз ҷониби занон содир шудааст, куштори кӯдакони навзод, хуштоман ва ҳамсарон ба назар мерасанд. Беш аз 100 зан имрӯз берун аз кишвар дар кофтукови расмӣ қарор дорад. Нас очень беспокоит тот факт, что наши жители совершают. Моро ин ҳолат нигарон мекунад ки сокинони мо берун аз ҷумҳурӣ даст ба ҷиноят мезананд. 666 ҷиноят дар хориҷа содир шудааст, аз ҷумла 51 нафар зан, 71 нафар сокини кишвар барои гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир дар давлатҳои гуногун дастгир шуданд, ки 7 нафари онҳо зан ҳастанд. Синну соли занони даст ба ҷиноят зада аз 20 то 45 соларо ташкил медиҳад. Бештари ҷиноятҳо хусусияти қаллобӣ доранд. Большая часть преступлений несет характер мошенничества. қабл занони шарқ рамзи покизагӣ, вафодорӣ ва хоксорӣ буданд. ин хислатҳо барои сохтани оилаи анъанавии тоҷикон зарур ба ҳисоб мерафт. Аммо имрӯз зиндагӣ ранги дигар дорад ва ин пеш аз ҳама ба арзишҳои оилавӣ вобаста аст. имрӯз вақт қоидаҳои худро ҷорӣ мекунад. Бояд истодагарӣ кард, тиҷорати худро бояд дошт, барои кӯдакон ҳаёти арзандаро муҳайё кард. Занони тоҷик дар аксар ҳолат аз ҷой доштани мушкилоти молиявӣ даст ба ҷиноят мезананд. Боз як сабаби дигар муносибати дағал аз ҷониби наздикони шавҳар аст. аксарият ҳуқуқҳои худро намедонанд, аз ин лиҳоз роҳи дигарро наёфта ҷиноят содир мекунанд. имрӯзҳо дар ҳар як минтақаи хуҷанд марказ оид ба расонидани ёрии ҳуқуқӣ ба занҳо кушода шудааст. хизматрасонӣ ройгон буда телефони боварӣ амал мекунад. Атмия Азимова ҳар як фармоишгаро бо хушнудӣ пазируфта дар бораи кори худ нақл мекунад. Бовар кардан душвор аст, аммо ин ашёҳо бо дастони зан сохта шудаанд. бо дастоне ки замоне завлона дошт. оғози моҳи ноябри соли 2013 ҳангоми хариду фурӯши навбатии маводи мухаддир, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ Атмияро бо мол дастгир карданд. дарёфти тез ва осони маблағ ки онро дугонааш ба ӯ пешниҳод карда буд, Атмияро ба муҳлати 8 сол аз озодӣ маҳрум кард. аммо ба ин зан муяссар шуд ки пас аз 1 сол бо шарофати қонуни аф ки онро президенти кишвар ба муносибати 20-солагии Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон имзо кард, ба озодӣ барояд. барои Атмия агарчи дарвозаи маҳбасхона боз шуд, аммо дарвоза барои ҳаёти мӯътадил баста буд. вақте ки ман барои гирифтани грант ва кушодани кори худ кӯшиш мекардам, гузаштаи худро пинҳон медоштам. ҳама медонист ки ман ба собиқ занҳои маҳбус кӯмак мерасонам, аммо замоне паси панҷара будани худро пинҳон мекунам, зеро метарсидам ки мизоҷонро аз даст медиҳам. дигар фармоиш намешавад, дигар бо ман ҳамсӯҳбат намешаванд. тавассути васоити ахбори омма баромад карда дар бораи худам вақте ки нақл мекардам, мегуфтам ки акнун тамом касе бо ман ҳамгап намешавад, аммо баръакс ҳама маро дастгирӣ карда кӯмаки худро пешниҳод намуданд. мактабе ки ман аз он гузаштам бароям имкониятҳои навро пеш овард, аммо ба касе дидани он рӯзҳоро намехоҳам. суд ва қонунҳои давлатӣ ки маро ба муҳлати 8 сол аз озодӣ маҳрум карданд, ба ман имкон доданд ки хатогиамро дарк кунам. муҳлати ҷазои маро кам карда пас аз озод шудан ба покдилии ман бовар карданд. ман барои кушодани фаъолияти худ соҳиби гранти президентӣ гардидам. давлати ман, халқи ман ба ман кӯмак карданд. ба президенти кишвар барои эълони аф ва дастгирии молиявӣ изҳори сипос мекунам. дар ду коргохи начандон калони дузандаги кор бидуни танаффус идома дорад. мақсади асосии марказ дастгирии занони озодшуда ва ба ҳаёти комили иҷтимоӣ баргардонидани онҳо аст. бо беморхона, бозор ва намояндагони савдои хурд шартнома баста шудааст. онҳо маҳсулоти коргоҳи Атмияро харидорӣ мекунанд. кор тафаккурро тағйир медиҳад. имкони худро нишон дода тавонистан ба психологияи собиқ маҳбусагон мусоидат мекунад. фармоиш оид ба дӯхтани либоси махсус мунтазам ворид мешавад. коргоҳи дузандаги ба реклама эҳтиёҷ надорад, зеро моли босифат ва нисбатан арзон ҳамеша харидори худро пайдо мекунад. аксарият ақида доранд ки пас аз маҳбас низ инсон ҷинояткор боқӣ мемонад. ин коргоҳи начандон калон исботи баръакси ин гуфтаҳо аст.
дар гурӯҳи занона душворӣ ба назар намерасад. Тартибот ва сифати корро малика назорат мекунад ки ҳаёти душвор азобу шиканҷаро паси сар карда тамғаи собиқ маҳбусро дорад. Инҷо ҳамзамон занҳое кор мекунанд ки шавҳарҳояшон ҳоло паси панҷара қарор доранд. бонувоне низ ҳастанд ки маҷбуранд мустақилона фарзандҳои худро ба пой рост кунанд. ҳар яки ин занҳо дар ҷустуҷӯи кор даҳҳо дарҳоро кӯфтанд, аммо танҳо дар ҳамин коргоҳи хурд ҷои худро ёфта зиндагиашонро ба пеш мебаранд ва бо кори доимӣ таъмин ҳастанд. мо дар коргоҳи дузандаги 10 нафар кор мекунем. Ҳама мустақилона фаъолият мекунанд. Аз гӯшаҳои гуногуни шаҳр меоем. Кӯрпа, болиш медӯзем. Роҳбарон аз кори мо қаноатманд ҳастанд. Дар як рӯз мо 8 кӯрпа, 15-20 ҷуфт болиш тайёр мекунем. Коллективи мо дӯстона аст, новобаста аз сину сол. Ман 55 сол дорам, набирадор ҳастам. Духтарони 20 сола ҳам ҳастанд, ки ҳамроҳ кор мекунем. Мне 55 лет, у меня уже внуки, а если совсем молодые, им по 20 лет. дар ин сехи дӯзандагӣ либосдӯзҳо кор мекунанд. имрӯз онҳо миқдори калони камзелҳои миллиро омода мекунанд. ҳунармандони бо таҷриба дар ороиши камзелҳо кӯмак расонида ба занҳо нозукиҳои гулдӯзиро омӯзониданд. сару либоси миллиро дар ҷашни наврӯз дар ҳамаи бозорҳои маҳаллӣ дарёфтан мумкин аст. хӯроки нисфирӯзиро чун қоида аз ҳама бонуи хурдсоли гурӯҳ омода мекунад. сари мизи хӯрокхӯрӣ сухан дар бораи ҳаёти рӯзмарра меравад. муҳим онҳо имрӯз бо кор таъмин ҳастанд. кӯшиш мекунанд ки роҳбари коргоҳ аз кори бонувон қаноатманд бошад. вақте ки ман пул гирифтам, ба ман гуфтанд ки ту ин корро бурда наметавонӣ. масхара мекарданд ки боз барои халобӣ ҳабс мешавад. ин манро боздошта натавонист. ба пеш такон дод. магар мо мисли дигарон одам нестем? вақте ки ту ба озодӣ мебароӣ, аз ту одамон рӯй мегардонанд, ҳатто кӯдаконат низ. аз ин дилгир набояд шуд. ин як шапотие аст ки хатогиҳои туро ёдрас мекунад. ман духтур ҳастам ки худро аз беморӣ муолиҷа кардам. аксарият мегӯянд ки аз ин беморӣ раҳоӣ нест. ман ба онҳо мегӯям ки илоҷ ҳамеша ҳаст. ман барои занҳо ҳам роҳбар, ҳам дӯст ва ҳам равоншинос ҳастам, ки дар асоси таҷрибаи худ ба онҳо роҳ нишон медиҳам. Светлую дорогу. ҳамроҳ бо дугона ва шарикаш Атмия каме танаффус мекунад. дар ин қаҳвахонаи хурд соатҳо масъалаҳои кушодани нуқтаҳои нави истеҳсолиро баррасӣ мекунанд, нақшаҳои нав пайдо мешавад. замони қаҳрамонони мо роҳи худро аз як пули пӯч дар кисса оғоз намуданд. исбот карданд ки агар инсон хоҳиш ва иродаи мустаҳкам дошта бошад, ҳатман ба мақсадаш ноил мешавад. В 2014 году была амнистия. И по амнистии в эту организацию обращались заключенные. ман дар ташкилоти ҷамъиятии ҳаёти нав ҳамчун корманди иҷтимоӣ кор мекардам. лоиҳае буд ки он бо собиқ маҳбусон вобаста буд. дар ҳамон ҷо ман бо Атмия шинос шудам. баъдан ҳамроҳ маслиҳат карда ҷамъияти саҳомии офитаро кушодем. Организации боятся их взять на работу. саида рӯи худро пинҳон мекунад. ӯ адои ҷазо накардааст, аммо 2 қадам ба он наздик буд. задухӯрди занона саидаро ба муҳлати 2 сол шартан ба ҷазо маҳкум кард. суд қаблан доғи судӣ надоштани ӯро ба инобат гирифта ҷаримабандӣ ва ба корҳои ислоҳӣ ҷалб кард. аммо пас аз баровардани ҳукм ҳамаи дарҳо барои духтар баста шуданд. танҳо дар ташкилоти ҷамъиятии отифа ӯро ба кор гирифтанд. имрӯз ӯ зиндагии осуда дорад, аммо ҳамааш метавонист ранги дигар гирад. Вначале меня направили в школу. нахуст маро ба мактаб равона карданд, то ки фарши онро шӯям. ман рафтам, ба директор муроҷиат кардам, аммо онҳо маро ба кор қабул накарданд. аз афташ тарсиданд. дигар ҷойҳоро сурох кардам. гуфтанд ки ба ман эҳтиёҷ надоранд. танҳо дар ҳамин ҷо маро ба кор гирифтанд. ман ҳатто дар даст сӯзан дошта наметавонистам. ҳамаи корро ба ман роҳбари гурӯҳ омӯзонид. аз моҳи октябр фаъолиятамро шурӯъ карда, ҳоло ҳамаи кор аз дастам меояд. дар қатори дигарон оид ба духтани кӯрпаву болиш ва фармоишро иҷро мекунам. агар ин коргоҳ намебуд, ман паси панҷара қарор мегирифтам. За решеткой. ташкилоти отифа низ бо шарофати гранти президентӣ ба даст оварда арзи вуҷуд кард. сину сол, дин ва ҷои истиқомат дар вақти қабул шудан ба кор инҷо муҳим нест. пас аз кушода шудани ташкилот, аксари занҳо ки шартан маҳкум шуданд, имкони дар озодӣ буданро пайдо карданд. Государство поверило нам, потому что оно сейчас доверяет наших девочек. Вот сейчас у меня 2 вот этих направления, да, вот смотрите.
давлат ба мо бовар кард. имрӯз давлати мо ба занҳо бовар мекунад. ин мактубҳоро ба мо аз маҳбасхона фиристоданд. духтарон шартан маҳкум шуданд. духтарон хеле ҷавон ҳастанд. яке соли 1990, дигаре соли 1994 тавлид шудааст. онҳо барои авбошӣ ҳукм гирифтанд. онҳоро шуғли аҳолӣ ба мо равона карданд ва мо духтаронро ба кор қабул кардем. бо онҳо шартномаи меҳнатӣ бастем ва онҳо 20% маоши худро ба давлат месупоранд. Мы их взяли на работу, договор заключили, и вот они 20% от своей зарплаты перечисляют государству. 10 солеро ки онро мушарраф паси панҷара гузаронид, вақти гумшуда меҳисобад. замоне ӯ дар ҷумҳурӣ зардӯзи маъруф буд. чандин шогирдонро тарбия кардааст. ҷомаъҳои зардӯзии ӯро сарони кишварҳои Эрон, Тоҷикистон ва Озарбойҷон ба бар карданд. бо ӯ кишвар ифтихор дошт. аммо зан барои ҷинояти вазнин ҳукм гирифт. тавре ки худи мушарраф мегӯяд, ӯ инсоне буд ки дар дирӯз андармон шуда на имрӯз ва на оянда дошт. дар маҳбасхона мушарраф ба дигар маҳбусзанҳо ҳунари худро омӯзонид. куртаҳои духтаи худро ба набераҳояш равона мекард. Своему мастерству я обязана своей маме и учителю. Каждый день подглядывала за их работами и дома повторяла все, что видела. ман дузандагиро аз модару модаркалонам омӯхтам. ҳар рӯз кори онҳоро мушоҳида карда онро дар хона такрор мекардам. бо духтани либосҳои миллӣ машғул будам. беш аз 70 метр сӯзанӣ духтаам. маҳсули ҳунари маро ба одамони воломақом ҳадя карданд. фаъолияти меҳнатии ман аз соли 1976 оғоз шудааст ва имрӯз беш аз 1000 нафар кори маро идома медиҳанд. барои корам ман ҳақ нагирифтам ва аз ягон шогирдам чизеро пинҳон намекардам. 21 сол ман ҳамчун роҳбари кумитаи маҳалла кор карда хаёти занони деҳотро хуб медонистам. дар айни замон ҳам ба занҳо зардӯзиро омӯзонидам. хоҳиш доштам ки ба занҳо кӯмак расонида барои маблағкоркуниашон мусоидат намоям. ҳар чизе ки ба сари ман омад ин аз тақдир аст. ба ман роҳбари маҳбасхона мегуфт ки ту зани оҳанин ҳастӣ. дар ҳамон ҷо низ ман ҳунарамро пеш бурдам. духтаронам масъулияти заруриро дастрас мекарданд. шумо фикр мекунед ки ҳамаи занҳои паси панҷара буда ҷинояткор ҳастанд? дар байни онҳо занони хуб ҳам ҳастанд. баъд ҳам ҳанӯз дар маҳбасхона ман дар бораи Атмия ва кори ӯ хабардор будам. вақте ки ӯ ба ман барои кӯмак муроҷиат кард, ман зуд розӣ шудам. ман ҳамеша занонро дастгирӣ хоҳам кард. бовар намекунед, ман аз маҳбасхона бо 8 сипосномаву ифтихорнома баромадаам. Вы не поверите, я вышла из тюрьмы с 8 почетными грамотами. муҳаббат ба мутоилаи китобҳо дар вақти паси панҷара қарор доштанаш дар қалби Атмия бедор шуд. замоне ки ҳама аз ӯ рӯй тофтанд, китобҳо ғамбарори ӯ гардиданд. модари се писар бо дастовардҳои варзишии онҳо ифтихор дорад. кӯдаконаш ӯро бо гузаштааш қабул карданд, аммо шавҳараш ба озодӣ баромадани Атмияро интизор шуда натавонист. Больше всего я читаю книги про пророков. Мне очень нравятся мудрые высказывания пророка Соломона. Он во всех своих писаниях говорит о женщине. бештар ман китобҳоро дар бораи паёмбарон мехонам. ба гуфтаҳои пандомези паёмбар Сулаймон писанд аст. ӯ дар ҳамаи навиштаҳояш занро хотиррасон мешавад. ӯ мегӯяд ки танҳо зани доно метавонад оила барпо карда онро нигаҳ дорад. зани бад харобкориро меорад. паёмбар занонеро васф мекунад ки бо меҳнати худ нон дарёфт мекунанд. маҳз бо чунин занҳо мардҳо ифтихор доранд. ман худ 3 кӯдакро тарбия мекунам. модар ва падар будан масъулияти гарон аст. занеро ки шавҳараш аз ӯ даст кашидааст, танҳо ба худо такя мекунад. аксари занҳо мисли ман ба хатогӣ роҳ медиҳанд. агар ҳар як мард рӯзгори худро таъмин мекард, ягон зан ба ҷиноят даст намезанад. ман орзу мекунам ки барои писаронам арӯсҳои хубро ба хона орам. масъулияти бештари оила бояд ба дӯши мард бошад. гуфтан осон аст ки ана ӯ ҷиноят содир карда, аммо бояд фаҳмид ки барои чӣ ӯ ба ин кор даст зад. шавҳар ба муҳоҷират рафта барнагашт. зан бо кӯдаконаш танҳо монд. акнун чӣ тавр ӯ бояд кӯдаконашро хоронад. ман барои кӯдаконам зиндагӣ мекунам. онҳо варзишгар ҳастанд. кор ва оилаам ба ман кӯмак расониданд, то ки ман аз нав ҳамчун инсон ба ҷомеа фоида орам. Работа и семья мне помогли снова стать человеком и стать нужным моему обществу. қаҳрамонони мо намунаи шуҷоат ҳастанд, ки ба як мушт ҷамъ карда шуданд. онҳо бар зидди ақидаи ҷомеа истодагарӣ карда тавонистанд ба зиндагии комил баргарданд ва имрӯз ба дигарон кӯмак мекунанд, то ки паси панҷара қарор нагиранд. қаҳрамонзанони мо дар намунаи худ исбот мекунанд ки инсон агарчи иштибоҳ мекунад, метавонад ба зиндагии мӯътадил баргашта муваффақ шавад. дар оянда ин занҳо дар нақша доранд, ки дар баробари занҳо мардонро низ бо кор таъмин кунанд, нафаронеро ки пас аз маҳбас бо чиптаи гургона ба озодӣ мебароянд.